дастаи футболи Истаравшани Истаравшан баъд аз интизориҳои зиёд билохира ғалабаи худро ба даст овард. Дар доираи бозиҳои даври нуҳуми чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи Олӣ Истаравшан дар майдони худ Эсхатаи шаҳри Хуҷандро истиқбол гирифт. ҳарчанд соҳибони майдон дар дақиқаи 11-уми рақобат ба дарвозаашон гол сар доданд, аммо дар идомаи вохӯрӣ ба натиҷаи дилхоҳ даст ёфтанд. бозингари дастаи Эсхата Дилшод Бозоров тӯбро вориди тури дарвозаи дастаи Истаравшан сохта меҳмонон бартариро ба даст гирифтанд. Дар дақиқаҳои охири қисмати аввали майдондорӣ Отабек Каримов аз як вазъияти мусоиди голзаниаш истифода карду ҳисобро баробар кард ва бо натиҷаи 1-1 дастаҳо ба танаффус баромаданд. дар нимаи дуюми майдондорӣ соҳибони майдон барои рахна кардани хати дарвозаи дастаи Эсхата зиёд мубориза бурданд ва ҳамин буд ки дар дақиқаи 68-уми рақобат футболбози бо суръати дастаи Истаравшан Амирҷон Сафаров муаллифи гол шуду ва ин зарбаи дақиқи футболбози мазкур ғалабаи мушкили дастаашро дар муқобили Эсхата таъмин кард. ёдовар мешавем ки дастаи футболи Истаравшан то дидор бо Эсхата дар 5 бозии охир рӯ ба шикаст дошт. ҳамзамон дар маҷмӯъ дар 6 бозии охир Истаравшан ба ғалаба даст ёфта наметавонист. ҳамакнун ин дуюмин ғалабаи дастаи Истаравшан дар мавсими имсолаи чемпионати Тоҷикистон мебошад. тими футболи Эсхата бошад чаҳорумин бохти худро дар 7 бозӣ анҷом додааш ба қайд мегирад. Игра была в борьбе проходила. Присутствовал и футбол, очень хороший футбол обеи команды показали. Естественно, первый гол мы пропустили, тяжело было собраться. Хорошо в первом тайме сравняли игру, забили гол. И во втором тайме, как вы видели, дожали. Хочу большое спасибо передать футболистам, которые до конца сражались, играли в тот футбол, который я хотел. Да, чуть-чуть надо время. Я сам предпочитаю играть зрелищный футбол. Ну, я думаю, со временем это придет. Но по сегодняшней игре действительно было сагдийское дерби, многочисленные болельщики. Мы вели, сравняли, победил сильнейший. Будем готовиться, сейчас через 3 дня опять с ними играть, будем готовиться к этой игре.